Ассалому алейкум, бародарони қандим, ҷавонои муҳтарам, навасако, ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбаланд бошед. 4 нафари дига срочно ҳаҷи умра то ахири моҳ парвоз. Замзам умра беҳтарин ширкат аст. 4 нафари дига срочно дар кор аст. Метавонед ба ҳамин рақамо занг занед, метавонед ки бовотуна, акҳотуна, ашотуна роҳӣ кунед ҳаҷи умра. Бо гардани буланд, ҳама шароитош хуб, $1900. Тамоми шароитош қати шведский стол қати $1600 бе хӯрока. Ягон кас ки худаш мехоҳад ки хӯрокаи вай кунад, хӯрокаи худаш ба таъми худаш бикунад $1600. Як шведский стол қати $1900. Метавонед ки ҳозир занг занед, 4 нафари дига лозим аст. Бародарони қандим, зиндаву сарбаланд бошед. Бо сари баланд мегӯм ки ягон камбудӣ намеша. Иншоалло ба ҳамаи худо мерен, ҳаҷ мекунен, равзаи ҷаноби расул саллаллоҳу алайҳи ва салламро зиёрат мекунен, дар ҳаққи фарзандо ва бародаро дуо мекунен, дар хонаи худо зиёрат мекунен, дуо мекунен. ҳаҷ ласвада зиндаву сарбаланд бошед. Ахири мо боз ҳам такрор кунем, парвозай 4 нафари дига срочно дар корай. Зиндаву сарбаланд бошен. Бо шумо буд ҳоҷи Муҳаммад, бобои қанд, бобои блогеро.